Якумин Toyota Camry 6 2020 сол комплектацияи хан Camry 6 хан барои шуморо имрӯз пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо мекунем ва аз нархи навои ин мошин бохабар мешавем. Чӣ гуна функсияҳо дорад, кадом таҷҳизотҳо дар ин мошин насб шудааст, аз ҳамаи шумо бохабар мешавем. Пас навора то охира тамошо мекунем ва дастгириёро фаромӯш накунед, лайкҳоро бигзорен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. муаррифии маҷмӯаи нави аэродинамикаи хан яъне Toyota Camry Classic тарҳи беназири седани тиҷоратӣ ба туфайли шаклҳои қатъӣ ва ҳамзамон варзишӣ бамперҳои пеш ва қафо сурат мегирад. Илова бар ин метавонад системаи ихроҷи варзишии хан бо амиқ ва оҳанги мукаммал, чархҳои тақаллуби DUX3 дар андозаи R19 дар ин мошин насб шудааст ва як нафар аз ҳамин мошин харидагӣ аст. ва бинем бародаро ки оиди ҳамин мошин чӣ гуфтагӣ аст. Ман аз Toyota мошини Camry ханро харидам. мошин фавран дар маҷмӯи кузови хан истод. Пас аз он ки ман онро дидам, дигар натавонистам ки ба Camry муқаррарӣ нигоҳ кунам. барои ман мошин дар ин маҷмӯи бадан воқеан ҷолибтар ва беҳтар менамояд. баъзе мушкилотҳо ҳангоми бақайгирӣ вуҷуд доштанд, аммо намояндагони хан ҳама чизро ҳал карданд. аз нуқтаи назарияи фикру мулоҳиза онҳо бузурганд. ва бинед бародаро ки дар ҳамин мошин кадом намуди таҷҳизотҳо насб шудагӣ аст. аз он ҷура меъёрҳо аз моделиста, танзими чипҳо яъне ки американская прошивка двигателя, дарҳои изолясия ва рафъҳои танаи магистралӣ, сарпӯш ва канорҳо бо филми зидди жағал пӯшонида шудаанд. рангкунии нимкураи пушти сар, муҳофизати картер, илова кардан системаи зидди дуздӣ, чорчӯбаи рақамҳои RS, нишонаҳои равшандиҳӣ аз ремки Evo, ташкилкунандаи сило, чароғҳо дар болои дастпӯшак, бом дар филми сиёҳ барои панорама плюс чаҳорчӯбаи зидди хромӣ, оинаҳо ва дастаки дарҳои карбон, шинаҳои зимистонаи R18. хулоса бародаро, ҳамин Toyota Camry хан Classic нисбат ба Camry 6 фарқкунанда аст. аз ҷиҳати қафо ва аз ҷиҳати пеш ба кулли аз Camry 6 фарқ мекунад ва ин каме варзишӣ карда шудагӣ аст. аз ҳамин хотир ҳаминро бо комплектатсияи хан муаррифӣ кардагӣ ҳастанд. ва нархи ҳамин мошин бошад бародаро 375,000 сомонӣ аст. ба рубл бошад 2,405,000 рубл ва ба доллари имрия бошад 33,000 долларро ташкил медиҳад. нафароне ки харидори аниқ ҳастанд, аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо арзон мекунанд.